салом алейкум бародаро, имрӯз гап мезанем дар бораи дуруғ. Дуруғ чӣ гуна кор мекунад? Чӣ хел одами зиндара ба мисли зомби мегардонад? Барои чӣ хотир телевизор тамошо кардан зарар дорад? приёмҳое ки дар ин видео шумо ёд мегиред ба хотири оне нестае ки шумо ҳамин хел бадхоҳ бошед. ба хотири ҳифз кардани шумое ки ҳамин гуна приёмҳоро нисбати шумо истифода набаранд. Предупрежден значит вооружен. оғоз мекунем барномаро. порчаи видеое ки дидем бародаро, ин дар премиум канал. Ин канал қарор дорад дар телеграм. ба наздики моира кушодем ва барномаш имрӯз мебарояд ва хиди ҳамун дина дар вақти кушодан бе барнома 40 нафар шид обуначиёш. шумо ҳам метавонед ки дар омада обуна шавед. барои обуна шудан ссилка дар якум комментария. акай муҳаммад, акай Сем Шарипов, ами коро чӣ дарку? агар ки дар шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж лозим бошад, шумо метавонед ки ин корро дар ширкати шифофармо бо истифода бурдани промокоди Сем Шарипов бепул бикунед ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. бародарое ки аз нӯшокиҳои алкогол азият мекашанд ва мехоҳанд ки аз ин мушкилии бад озод шаванд, беҳтарин роҳи ҳал против алкогол аст ки ширкати шифофармо ба шумо тавсия медиҳад. ин доруе ҳаст ки баъди хӯрдани ин шумо ба алкогол наздик намешавед ва шифо меёбед. ҳодисае ки дар бораш гап мезанем соли 1999 рух додагиае дар Колумбия, штати Огайои Амрико. аз дохили об як ҷомадони варзишӣ дарёфт карда мешавад ки дар дохилаш ҷасади кӯдаки навзод буд. солҳои дароз ҷинояткорро дарёфт карда намешавад. аз ҳамин хотир шахсияти кӯдак номаълум буд ва ӯро ном мегузоранд хоб. ва хиди маросими дафни тифла мардум мегзаронад. барои дастгир кардани ҷинояткор боша ба пулис 6 сол лозим мешавад. пулис ҷинояткорро ҳамчун як дарандаи тасаввур мекард ки ниқоби инсон дорад. вақте ки ҷиноят ошкор мешавад, ҳолат аз ин дам бадтар буд. ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз барномаи криминални расследованияҳо. лайк мондана фаромӯш накунед ва давом метиҳем барномаро. Джессика Колман дар ӯ вақт хонандаи нав дар мактаб буд, вақте ки бо Том Тройлсон шинос мешавад. ин писар дар байни ҷавонон хеле ҳам машҳуру маъруф буд ба хотири оне ки бозӣ мекард дар дастаи баскетболи маҳаллӣ. Джессика бошад черлидер шабуд ки ба ӯ бале диққати ҳама ҷалб буд. касе ки надонад черлидершо инами хел одамоанд ки дар варзиш дидагиен шумо бисёр. чӣ гунае ки аллакай фаҳмиден, дар байни ино буд чизҳои якҷоя. ҳар ду шахсои варзишӣ, духтар хеле ҳам қадбаланду зебо ва бештари вақти хича бо тамрин мегзаронид. баъди шиносоишон дер нагузашта Том Джессикаро ба вохӯрӣ, яъне ки кӯчагӣ шава, боли панят шава, свидания даъват мекунад ки духтар аз ин кор хеле ҳам хушҳол буд. ба хотири чӣ? ба хотири синни солаш. яъне ки ӯ хеле ҳам ҷавон буд ки ин намуд корҳо барои ӯ як навоварӣ, як чизҳое ки хуншон дар ҷӯшад дар ӯ вақт ҳамин хел чиза мехоҳанд ва рад намекунад. аз ҳамон рӯз алоқаи наздики ӯ оғоз мешавад. лайк мондана фаромӯш накунед ва давом метиҳем барномаро. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавӣ Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забраниват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. акнун Джессика аз ин кори худаш фахр мекард, барои он хотире ки тамоми дугонаҳош ба ӯ бахилӣ мекарданд, чунки дӯст писараш ин шахс шида, яъне ки як шахси машҳур дар байни ҷавонон. ва чӣ гунае ки худи Джессика мега, ин якумин марди ҳаёти ӯ мешавад. баъд як чанд моҳи шиносоишон вақти бемории занонаш мегзарад. пештар чунин кор мушоҳида карда мешид дар ҳаёти ӯ, барои хотире ки ин шахс тамрин мекард, бисёр бо варзиш сару кор дошт ва чунин корҳо мушоҳида карда мешуд. лекин ин дафъар боша кор дигар хел буд. ба ин тағйироти бузург Джессика ягон хел аҳамият наметиҳад ва ҳаётша ба мисли пештара давом метиҳад, то вақтере ки аз байн 5 моҳ намегзарад. баъди 5 моҳ Джессика мушоҳида мекунад ки хеле ҳам дар организми ӯ тағйиротҳои калон
мушоҳида карда мешавад ва фикр мекунад ки мумкин аст ҳомила бошад. Ин корро тафтиш мекунад ба тести ҳомиладорӣ ки тест нишон медиҳад ки ӯ ҳомиладор аст. Ин кор барои ӯ хеле ҳам шоки калон мешавад ки дар ин синни сол ҳомила будан хеле ҳам бад аст. лекин ман намефаҳмам ониша ки дар ин синни сол ҳомила будан барои ӯ бад будай, но коре ки карди ки дар натиҷааш ҳомила шидӣ иниш чӣ? Барои тасаввур кардан ӯ дар ӯ вақт 15 сола буд. Мутаассифона дунё чунин шудагиаст. Дар синни 15 сола корра мекунад ки дар натиҷа ҳомила мешавад. иш як тараф, лекин худи ҳомила шидан оҳо, лекин даҳшати кор ҳоло бад сар мешавад. ва як мондана фаромӯш накунед. Ҷессика аз он нигарон буд ки карьераи варзишиш хотима меёба аз пушти ин ҳомиладориш ва ҳамчунин дар синфҳои болоӣ ба ҳоли ӯ механданд ва дар болои ин аз волидайн метарсид ки аз ин ҳолат агар дарак биёбанд ҳоли ӯ бад мешавад. ӯ ба хулосае меояд ки то охира ба ягон кас қоил нашавад, лекин танҳо ба дӯстписари худаш мегӯяд ва аз ӯ ваъда мегирад ки ӯ ҳам ба ҳеҷ кас ин сирра фош накунад. бехтар фикр мекунад ки ин мушкилӣ худ аз худ ҳал мешавад. дар ин вақт оғоз мешавад мушкилӣ бо ҳазми хӯрок ва анорексия, яъне ки одам хароб мешавад. ӯ қариб ки намехӯрд, танҳо дар назди дигаро ҳаракат мекард ки ягон чӣ хӯра, то ки ӯҳо аз ҳоли ӯ бохабар нашаванд. яъне ки ҳамин тариқ духтар ҳам вазнам намегирифт ва ҳамчунин шиками ӯ. дар ин ҳолат занҳо гуногун мешаванд ва намуди шикамошон. шикамаш на он қадар намоён буд. ҳамин тариқ то вақти таваллудша ягон кас дарак намеёбад ва ба ғайр аз ин духтар рад мекард кореро ки дар асл ҳаст ва хеле ҳам чизҳои ғайриёдию даҳшатнок мекард. албатта ки духтар варзишӣ буд, мушакҳои шикамаш барои пинҳон кардан ёрдам медоданд каме ҳам боша ва ба ғайр аз ин бо шикама худаш сунъӣ мекашид. ба ҳар гуна шикамкашӣ мекунад, мақсад резиное ки мепӯшонанд болои шикама. дар экран ман нишонтон медиҳам. духтар робиташа давом медиҳад бо дӯстписараш ва мувофиқи гуфтаҳои худаш баъзе вақтҳо то ки кӯмак кунад барои ноаён кардани шикам, дӯстписараш болои шиками ӯ мебаромад. бале, ин кор хеле ҳам даҳшатноку беақлона, лекин дӯстписараш баъдан ин гапа рад мекунад. моҳи феврали соли 1999 рӯзи аниқаш то ҳол муайян нестай, вақте буд ки духтар бояд таваллуд мекард ва ӯ машғул буд ба корҳои оддии ҳаррӯзаш. субҳи он рӯз духтар ба мактаб меравад. чӣ хеле ки медонем талабаи мактаб буд. рост дар вақти дарс дарди кӯдак мегираш. аз мактаб ҷавоб гирифта ба модараш занг мезанад ки ҳамшира кор мекард. фикрам доставка. Yes. Hello. Okay, I'm coming. Распаковка. Бинем куда идет че? Ого. На бам. Хоп. Шумо лайка монда мегирем, майра установит кунаму. Сарш мекунем. Ого. Ана ира корик биге мешавам. Куҷои дар кора мишка мераса. Иша падарка мекунем ягон подписчикда. Лондон омадан дар кор барои. Хоб, дар куҷо будем? Яъне ки ҷавоб мегирад аз мактаб, модарша занг мезанад ки ҳамшира кор мекард дар беморхона. Лекин ба модараш намега ҳолатша. Танҳо мега ки худша бад ҳис кардестай ва хоҳиш дорад ки ӯро ба хона барад. Модараш ба ӯ дору метиҳад барои дарда кунд кардан. ӯ дар хонаи доруҳоро мехӯрад ва хоб меравад. тасаввур кунед, одамеро ки дарди кӯдак гирифтааст, доруи дарда кунд кардан мехӯрад ва хоб меравад. лекин чӣ гунае ки шумо медонед, дуру дароз хоб рафта наметавонад дар ин ҳолат. ба дарди кӯдак якбора сахттар шидан мегирад ки ӯ ба ҳоҷатхона меравад. чизе ки интизор набуд дар оҷа рух метавад. кӯдак рост дар унитаз меафтад. ассалому алайкум бародарои азиз, ход душмонам ки ҳеҷ гап надорам. нигоҳ кунинда ман гӯҳи амир аюда бихӯрам, барои ман ӯ сабук нест. ӯ кӯдака аз унитаз мегирад, ба дигар ҳуҷра равона мешавад ки дар раҳ меафта дар болои кӯдак. мумкин аст ки дар ҳолати ҳаяҷонӣ буд аз ҳамин хотир ва ё ин ки аз хун рафтан нав таваллуд кардагӣ дар унитазам бошад. баъдан вақте ки ба худ меояд, ҳоло ҳам намефаҳмид ки чӣ рух додааст ва намедонист ки кӯдак зиндаи ё ин ки мурда. даҳани ӯро тоза мекунад ва новша ба заколка маҳкам мекунад ва машғул мешавад барои тоза кардани доғҳои хун дар ҳамом ки ҳамин вақт модараш ба хона ворид мешавад, аз кор бармегарда ва ӯро даъват мекунад то ки аз ҳуҷраш ба поён фарояд барои хӯрок хӯрдан, хӯроки шом. ӯ фикр мекунад ки агар рад кунад ин хоҳиши модарша, шубҳанок ба назар мерасад ва кӯдака дар шкаф пинҳон карда ба хӯроки шом мефарояд. баъдан ӯ қоил мешавад ки тамоми ҳамон шаб фикр кардае ки ба волидайн қоил шавад, лекин аз ғазаби ӯ метарсид ва намедонист ки чӣ гуна ӯ ин корро қабул мекунанд.
ва худшам наметонист фаҳмида ки кӯдак дар кадом ҳолат қарор дорад, ӯ мурдае ё ин ки зинда. ман намедонам ки барои кора кардан танҳо басандае ки нафасша бибинӣ ки нафас кашидеста ё ки накашидеста ё ки дилиш кор кардеста накардеста. хеле намедонам, мега ки намефаҳмид ва фикр мекард ки ӯро кӯмак карда мешавад ва худша ҳам қадар баде ҳис мекард ки гӯё дарди ҳамун кӯдака, азоби ҳамун кӯдака худаш кашидеста боша, мега ӯ. дар ин ҳолат фикр мекунӣ ки бале хеле ҳам дилиш сӯхта бечора аз кори шидагӣ. Агар ки ира дил сӯхтан бигем, бале ҳолати баъди шидагира, яъне ки баъди ба хулосае меояд ки дарди кӯдака кам кунад, яъне ки ӯро аз ранҷ кашидан озод кунад. ба фикри шумо чӣ гуна озод мекунад? дилиша шикоф мекунад. бародари азиз, когда тӯҳмат меояд, дил шикоф мешавад. ба тӯҳмат не, ба кор. алҳамдулиллоҳ. ҳамин тариқ ӯ фикр мекунад ки кӯдака аз ранҷ кашидан озод мекунад. баъдан ӯро ба сумкаи варзишӣ ҷойгир карда дохили шкаф мегузорад ва гӯё ки ҳеҷ кор нашидай субҳи дига ба мактаб меравад. ӯ субҳ дӯстписараш дар мактаб набуд, бо ҳамроҳи волидайн ба дигар шаҳр рафтагӣ буданд. Ҷессика ҳодисаро ба ӯ тавассути телефон нақл мекунад. дӯстписараш розӣ мешавад ки барои аз ҷасад озод шидан ба ӯ кӯмак мекунад. ҳангоме ки дар хона ҳеҷ кас набуд, сумкаро гирифта ба як обе мепартояд ки дар назди хонашон қарор дошт. гарчанде ки духтар худаш аз ӯ хоҳиш кардагӣ буд ки ба ӯ кӯмак кунад, баъдан мегӯяд ки аз ин кори, яъне оне ки сумкаро ӯ ба ӯ партофтагиай дарак надошт, яъне ки дӯстписараш огоҳ нокарда ин кора кардагиай. бале дарак дошт, яъне ки худ хоҳиш карда будиай ӯ. ва мегӯяд ки баъди ин кор ҳардушон худшонро хеле ҳам бад ҳис карданд, лекин аллакай дер буд ва умедвор буданд ки дар ин бора ҳеҷ кас дарак намеёвад ва тақрибан ҳамин кор мешавад. ба шерифи округи Лорен як хабар меояд аз як шиновар бо номи Карл Кларн. 3 марти соли 2006 шиноваре ки хонаш дар наздикии ҳамин оби ҷасада партофташудагӣ қарор дошт, сумкаи варзишӣ дар вақти шино карданаш аз дохили об дарёфт мекунад ки ҳангоми кушодан пои кӯдак мебарояд. ҷасади кӯдак хеле ҳам сахт вайрон шудагӣ буд ва ҳамчунин ҳамроҳи ӯ дар дохили сумка миқдори хеле ҳам зиёди санг буд, то ки сумка вазмин шава ва об ӯро боло наброрад. мувофиқи дархости ӯ ба хонаи шиновар пулисҳо меоянд. ҷасада барои ташхис равона мекунанд. ӯ 4.5 кило вазн дошт. судмедэксперт шикастагӣ дар косахонаи сараш дарёфт мекунад ва ҳамчунин сурохӣ дар қафаси сина. адарнофуш боша заколкаи занона ва сабаби марга боша муайян карда наметавонанд. бале ки сабаби марг сар шикастагӣ қафаси синаш кор задагӣ, яъне ки чӣ хел мешавад сабаби марга муайян накунӣ, яъне ки аввалан чӣ сабаб шудагие ки ӯ мурдагие. барои дарёфт кардани далелҳои нав мувофиқи маълумотҳои шиновар пулисҳо равона мешаванд ба ҳамун ҷое ки сумкаро дарёфт кардагӣ буданд, лекин мутаассифона ягон чиз ба ғайр аз худи сумка аз ӯ ҷо дарёфт карда наметавонанд. шахсҳои минтақа даҳшатзада буданд, намедонистанд ки кие чунин дарандае ки нисбати тифли навзод чунин даҳшата мекунад. ӯ ҷамъ шиддат протестҳо мегзаронанд рӯпарӯи хатари номаълум. пулис дарҳол ба ҷустуҷӯи қотил шурӯъ мекунанд. дар тасвири ӯ як дарандаи психопат буд ки на ҳар одам чунин кори даҳшатнока ба мисли як кӯдаки навзод карда метавонад. ва як рӯз модари Ҷессика ки дар бораи ҳомиладории духтараш дарак надошт, аз дарёфти ин ҷасад ба ӯ нақл мекунад ки дар ахбор дидагӣ буд ва ӯ хеле ҳам ҳайрону даҳшатзада буд ки чӣ гуна ҳайвон метавонад бошад шахсе ки ин кора кардагиай. ҷолибиш дар инҷа оне ҳастае ки ин дарандаҳои ваҳшӣ ҳангоми ин суханҳоро гуфтан рӯпарӯи ӯ нишастагӣ буданд, духтараш ва дӯстписари ӯ. Ҷессика қоил мешавад ки дар ин ҳолат хеле ҳам худша бад ҳис мекард ва дарк мекард ки чӣ кор кардиянд, лекин ман фикр намекунам ки ӯро виҷдонаш азоб медод. аз оне нигарон буд ки кӯдака ки ёфтанд ӯрам дарёфт карда метавонанд. лекин чӣ хеле ки дар аввал гуфтем, аз ҳамада тарси калонтарин барои духтар аз даст додани дӯстписараш буд. тасаввур кунӣ паатира. муддати хеле ҳам дароз духтар фикр мекард ки дар ин бора ба модараш қоил шавад. ба он нигоҳ накарда ки кӯдака аллакай наҷот дода намешид, ҳадди ақал ӯ метавонад ки аз тарафи модараш дастгирӣ ба даст биёрад, то ки каме ҳам боша ҳолати рӯҳии худша наҷот диҳад, лекин наметавонад. танҳо ягона шахсе ки ӯро метавонист дастгирӣ кунад қотили дигаре буд, яъне ки дӯстписараш. ҳангоме ки модараш бо ӯ суҳбат мекунад дар бораи ҳамун хабаре ки дарёфт кардагианд ҷасади кӯдака, духтар ба модараш мегӯяд ки дар ин бора ягон чиз намедонад ва модараш ба ӯ бовар мекунад. ӯ ҳеҷ вақт бовар карда наметавонист ки ин духтарчаш
ба чунин кори даҳшатнок тавоное. Пулис назорат мекунад ҷойере ки аз ӯ ҷасад дарёфт карда шудагӣ буд, ба умеде ки қотила виҷдонаш азоб метия ва ба ҷои ҳодиса хабаргирӣ меояд ва дарҳол ӯро метавонанд ки дастгир кунанд. Ва ҳамчунин назорат мекунанд қабри кӯдака ба ҳамон умеди пешина ки қотил метавонад ки ба ин ҷамъ ягон вақт хабаргирӣ биёяд. Лекин ҳамаи бефоида буд. Қотило ҳамин қадар беномус буданд ки ягон хел виҷдонашон азобшон намедод. Аз байни 6 сол мегзарад ки пулис ягон хел далил, ягон чиз дар бораи ин ҷиноят надошт. Дар инҷа шумо мумкин бигӯед ки бидан чизҳои барои ҷинояткора дастгир кардан. Бале, заколка ва сумкаи варзишӣ. Лекин гап дар бораи оне ҳастае ки отпечаткаи палеси дигар чизҳо сумка дар дохили об буд. Об барвақт шуштагишон буд хушрӯак. Дар он вақт тафтиш тавассути анализи ДНК на он қадар пешрафта буд ба мисли имрӯза. Аделаи ин кӯдаки бечораро боша барои фардо мегузоранд, яъне ки бо ягон вақте шава ки мумкин кушода шава. Дар ин муддат Томас коллеҷа хатм карда муаллим мешава ва ҳаёт ҳамин гуна пеш мебарад ки гӯё ягон кор нагузашта боша. Ва дар ин муддат бо қотили дигари, яъне ки дӯстдухтараш Джессика алоқа надоштанд ва Джессика мактаба хатм карда ба коллеҷ дохил мешава. Лекин аллакай дар ин вақт азоб медод ӯра кори кардагиш. Бисёр вақтҳо дар ҳолати хеле ҳам рӯҳонии бад қарор дошт ва барои худша кӯмак кардан ягон чӣ менӯшид ё ин ки ягон намуд мавод истифода мекард. Дар ин вақт аллакай чӣ хеле ки шумо медонед бо дӯстписари якумаш алоқа надоштанд ва шинос мешавад бо як ҷавони дигар бо номи Мет Маккензи. робитаи ӯ ҳамин қадар сахт буд ки ҳатто Мет бо ӯ хонадоршиданӣ буд. Як вақт ӯ дар бар истироҳат мекарданд ва сирҳои якдигариша ба якдигариш нақл мекард ки ногаҳон духта ба гирия оғоз мекунад ва ҳодисаи 6 сол пешина рухдодагиро ба ӯ нақл мекунад. Барои Джессика муҳим буд ки дошта боша ягон шахсе ки ин чизҳои дар дилиш будара бо ӯ бига ва дар натиҷа сабуктар шава. Лекин шахсе ки ӯро дар ин ҳолат дастгирӣ мекард дӯстписари пешинаш, қотили дуюм, ӯ аллакай қатъиу набуд. Албатта ки ин ҷавон суханои ӯро гӯш мекунад, лекин бовараш намекунад, ба хотири оне ки ин рӯи хунук ҳеҷ хел монандӣ надошт ба қотили хунсард. Мет фикр мекунад ки ӯ хеле ҳам шароби зиёд хӯрдагиай ва дар сараш ким чӣ гуна афсонаҳо ба мисли лангулӣ омада истай. Аз ҳамин хотир ин кора ҷиддӣ қабул накарда ба пулис муроҷиат намекунад. Лекин чӣ гунае ки медонен ӯ дабар суҳбат карда иста буданд ва кадоми ин суханҳоро мешнавад дар канори ӯ ва пинҳонӣ ба пулис хабар метиҳад, яъне чӣ гуна пинҳонӣ номша намегӯяд кияй муроҷиат кардагӣ. Детектив барои бозпурсӣ ба назди Джессика меояд. Албатта ки ӯ наметавонист чунин кора рад кунад. Бале, духтар ҳамроҳи детектив ба Аделин равона мешавад. Пулисҳо хеле ҳам ҳайрон мешаванд вақте ки ӯро дар курсӣ мебинанд. Яъне ки ӯ тасаввур мекарданд дар курсии гунаҳгоршаванда мешинад шахси хеле ҳам даҳшатноку бадҳайбат, на ин ки и духтари хунук. Дар лаҳзаҳои аввали бозпурсӣ ӯ аллакай мефаҳманд ки аз ӯ гап гирифта метавонанд ва ӯ қоил мешавад. Ӯ хеле ҳам даҳшатзада буд ва аз нигоҳи чашмӣ мегрехт. Дар давоми тамоми бозпурсӣ як бор ба чашми детектив нигоҳ мекунад, тамом. Албатта ки чунин рафтор бисёр сабабҳо метавонад дошта бошад, лекин маҳз дар ҳамин ҳолат аз гунаҳгор будан шаҳодат метаҳад. Чунки чашми одам дар вақти дурӯғ гуфтан дурӯғ гуфта наметавонад. Одам метавонад дурӯғ бига ба даҳанаш, мағзи сари одам қабул намекунад, яъне ки мағзи сар мефаҳмад ки не, ин кор набуд, ту дига чӣ гуфтаистӣ ва дар рӯ ин кор намоён мешавад. Аз ҳамин хотир шахсе ки дурӯғ мегӯяд чашмаша поён мекунад. Дар охир духтар қоил мешавад ки ба бадани кӯдак кор задай ва ин кори худша ҳамин гунае мефаҳмонад ки кӯдак аллакай мурда таваллуд шудагӣ буд ва кори ӯ ба кӯдак ягон осеб расондагӣ нест. Аз ҳамин хотир ӯро одами ганда ё ин ки бад ҳисоб накунанд, хоҳиш мекунад аз пулисҳо. Ва ҳамчунин қоил мешавад ки барои пинҳон кардани ҷасад дӯстписараш ба ӯ кӯмак кардагиай. Психолог ба ҳифзи ӯ гап мезанад. Мегӯяд ки дар вақти содир кардани ҷиноят ӯ худшам кӯдак буд, лекин ҳомиладорӣ ва кӯдак ба дунё овардан аллакай кӯдака ба зан мубаддал мегардонад, ки дар он вақт духтар ба ин кор омода набуд. Охир гуфтаниям ки омода набошен ё ин ки
ҳисоб кунем ки барои кӯдак дор шудан, барои ҳомиладор шудан, барои модар шудан ҳоло хеле ҳам ёшен ё ки хитона кӯдак ҳисоб кунен, охир ҳаму зонувотона иша ба иш наздик карда нигоҳ кунен, масад нигоҳ кунен дури бад нашавад растани байни зонувотон. Хушбахтона ба хулосае меоянд ки Ҷессикара ҳамчун шахси калон суд кунанд. ба он нигоҳ накарда ки дар вақти содир кардани ҷиноят ӯ 15 сол дошт. Барои чӣ хотир ман кора хушбахтона гуфтам, мувофиқи закон синни сол 15 сола ноболиғ ба ҳисоб мерава. Лекин бовар кунен мада, ҳамаи чира аз 25 сола да аз 30 сола да хубтар мефаҳмад. 15 сола ба хотири оне ки ҳамкорӣ мекунад бо следователо, ӯро кӯмак мекунад, дар допросҳо хуб иштирок мекунад, метавонад ки аз суди присяжниҳо озод шавад. Яъне ки присяжниҳо шумо медонед чӣ гуна судо ҳастае ки присяжниҳо мешинанд ва ӯ ҳам ришад мекунанд. Ва ӯро нагор мекунанд бо 7 ҷиноят ки дар инҷа дохил мешавад рафтори даҳшатнок бо ҷасад, қатли тазодуфӣ ва ҳамчунин рафтори хатарнок дар назди кӯдак. Ҳамчунин ӯро нагор мекунанд барои пешгирии муайян кардани ҷиноят, барои пинҳон кардани ҷиноят ва якчанд чунин корҳо. Яъне чӣ хеле ки медонед шумо, ин кор як ҷиноят нест, як модда қатъӣ ҷазо дода намешавад. 8 феврали соли 2006 судя мутаассифона 6 сол ҳукми ҳабс муайян мекунад. Аз чӣ хотир чунин муҷозоти сабук пешбинӣ мешавад? Аз хотири оне ки ин қатли тасодуфӣ меноманд ва далели қатли қасдан муайян карда намешавад. Агар ки муайян мекарданд ки қасдан ба қатл расондагӣ, муҷозоташ бо даҳшатноктар мешид. Прокурор боша меҳисобид ки маҳз ҳамун захми кордӣ сабаби марги кӯдак шудагӣ, лекин инра тасдиқ карда намешид. Чӣ хеле ки шумо медонед, судмедэксперт муайян карда натонист сабаби марга, барои он хотире ки ҷасад хеле ҳам вайрон шудагӣ буд. Лекин ман фикр мекунам аз рӯи логика ки захми ҳамун корд шудагӣ. Барои чӣ хотир? Фикр кунед шумо, чӣ дар кораи ҷасада корд задан? ман хиёл мекунам ки дар инҷа бисёр гапора духтар дурӯғ мега. Дарҳол пеш аз модараш ба хона омадан ва аз гирияи кӯдак озод шудан, кӯдака ба кор задагӣ, ман хиёл мекунам. яъне ки дар вақти ҳаяҷон шидан кӯдак ба дунё меояд, худаш аллакай дар назди ҳаяҷонай бо кӯдак гиристаистай кор задагӣ, то ки ҳамин хел хомӯш шава рава. Барое ки агар кӯдак хомӯш мебуд, мурда таваллуд мешид, сабаб набуд ки ӯро корд бизанӣ. лекин ин корро бояд тасдиқ кунӣ. Ту метавонӣ ҳамихел фикр кунӣ, нои фикри ту далел нест. А тасдиқ карда наметавонанд. Атон бошад дӯст писараш, ӯ ҳам хуб рафтор мекунад, дар саволҳо хуб ҷавоб медиҳад ва 2 сол метиҳанша. яъне ки чӣ сабаб мешавад ки ин кор Америкаро тағйир медиҳад? яъне ки баъди закони нав қабул карда мешавад ки шахсое ки таваллуд мекунанд ва намехоҳанд таваллуд шудани тифла метавонанд ки ба махсус ҷои муайян карда дар пожарный част оварда махсус бокси ҳастае ки дар онҷо кӯдака мемонанд, баъдан давлат нигоҳубин мекунад кӯдака ва шахси таваллуд кардагӣ ба ягон ҷавобгарӣ кашида намешавад. ва ин қонун баъдан кор мекунад дар тамоми штатҳои Амрико. ва ҳамчунин духтар худшам мегӯяд ки дар ӯ вақти таваллуд карданаш чунин қонун набуд роҳе ки кӯдака бурда ба ягон ҷо бумонӣ. агар ки чунин чиз мебуд, кӯдака бурда ба ҳамун ҷо мемонд ва аз ин кор ягон кас даракдор намешуд. шумо чӣ фикр дорен дар ин бора? яъне ки барои пешгирӣ кардани чунин ҳолатҳо бояд ҳамин хел ҷоҳо боша ва ё ин ки зонувошона аз якдигариш дур накунанд? Чӣ фикр дорен? фикри ахтаихтона дар комментария бинависен. лайк мондана фаромӯш накунен. видеоҳои нави охирони канала тамошо карданашо фаромӯш накунен. ва хабари нав дар аввали видео гуфтум, ма веб канал кушодагим дар телеграм канал, ссилкаш дар якум комментария будуроем, подписатся кунен. видеоҳое мешавад ки чунин видеоҳо дар ютуб намешавад ва умуман дар ютуби тоҷикӣ нест. ва ҳамчунин шахсое ки мехоҳанд блогер шаванд, касби моро бигиранд, марҳамат, ма барои шумо курси блогерӣ дорум. аз нол то профессионала курс дар инҷа. ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.